салому дуруд ба ҳар яку як шумо бародарону хорoni муҳоҷире ки дар муҳоҷират қарор доред ва берун аз муҳоҷират ва қонунгузориҳои муҳоҷират ба шумо писанд асту пайгирӣ мекунед. ҳатман ба шабакаи мо обудастанро фаромӯш намекунем. зангодачаро гирён мемонему, навороҳи моро гирифта ба мардум равон мекунем ки то ҳама аз қонунгузориҳои Россия бохабар бошад. имрӯза навори мо кам дар вақти шуморо мегирад. навори дарозтар дар бораи ҳама мавзӯи муҳоҷират ки ба мо ва шумо дахл дорад. касоне ки паспорт доранд, ВНЖ доранд, РФ доранд, патент доранд, регистратсия доранд, ҳуҷҷат надоранд, ба ҳамаи шумо дахл дорад. барои ҳамин наворро то ахир нагузаронда тамошо кунед, барое ки дар сари навор ё дар байни навор ё дар охири навор маълумоти ба худ даркориро пайдо кунед. якум сар мекунем дар бораи шаҳрвандои Русия, яъне ки одамое ки дар айни ҳол шаҳрванди Россия ҳастанд. шахсоне ки то 22 ноябри 2023 шаҳрванди Россияро ба даст овардагид, шумо ӯҳдадор ҳастед ки то 21 ноябри 2024 рафта савганди Россияро қабул кунед, яъне ки присягаро қабул кунед ки то шаҳрвандии шуморо бекор накунанд. барои аз пеши худ гап назадан ва шуморо ба маълумоти бардурӯғ хабардор накардан, ман қонунро ҳозир ба забони русӣ хонда кӯтоҳ карда ба забони тоҷикӣ мефаҳмонам. Указ президента Российской Федерации от 22 ноября 2023 года под номером 889. Фармони президенти Рус аз 22 ноябри 2023 таҳти рақами 889. марҳамат. Чӣ гуфтааст дар ин қонун? Установить, что лицо, в отношении которой решение о приеме в гражданство Российской Федерации приняты в соответствии с федеральным законом от 31 мая 2002 года под номером 62. Қонуне ки аз 1 май 2002 ҳаст, таҳти рақами номери 62, ин қонун дар бораи шаҳрвандӣ. Бетонтон ки дар омадахонитон федеральный закон номер 62, яъне ки қонуни номери 62, фаромӯш накунед. Гражданство Российской Федерации, которые не принесли присягу, яъне ки шахсоне ки ҳоли савганди Россияро қабул накарданд, не принесли присягу гражданина Российской Федерации до дня вступления в силу. Вступление в силу. То есть ки қонун ҳоли қабул нафта гирифтаги буде, чумо паспортро ба бе савганд гаштаги ҳастед. Настоящий указ приносит ее в течение 1 года со дня вступления в силу. То есть вступление в силу ин ҳамон мана ҳозир 22 ноябр агар қонун имзо ёфта бошад, кор ба даромад ва шумо ба 1 сол вақт дода мешавад то 21 ноябри 2024 худтон рафта савганда қабул кунед ки шаҳрванди шуморо вайрон накунад, бекор накунад. яъне ки лицо, если они не принесли присягу гражданина Российской Федерации, считается неприобретившим гражданство Российской Федерации. Яъне ки агар шумо савгандро паспортро то 2023 моҳи ноябр гирифтиду рафта савганд надодид, метавонанд ки шаҳрванди шуморо бекор кунанд. яъне ки мақсад 22 ноябри 2023 қонун аз тарафи президент имзо шуд. ҳозир моҳи октябр то 22 ноябр шумо вақт доред ки рафта савгандро қабул кунед ба ҳамон ҷое ки шумо паспорт агуҷо гирифта бошед, шиносномая ҳамон ҷо меред. ба шарте ки агар шумо хизмат накарда бошед, одамое ҳастанд ки шаҳрванди Россияро то 2023 гирифтагию хизмат рафтаги хизмат меред, шумо ҳатман савганд қасамёт мекунед, яъне ки присяга метиҳед ҳамон хизмат ба ҳамон присяга мегузарад. яъне ки шумо ӯҳдадор нестед ки рафта присяга тид агар шумо хизмат кард бошед. фаҳмидитона, яъне ки ин дахл дорад ба одамое ки то 2023 моҳи ноябр паспорта гирифтагӣ, яъне ки шумо ҳатто моҳи соли 2023 моҳи октябр ам агар паспорта гирифта бошед, шумо бояд ки то 2024 21 ноябр рафта савганд аз нав диҳед ки то ки шаҳрвандии шумо бекор нашавад. одамое ки баъди 22 ноябр 2023 паспорта гирифтагӣ, шумо метавонед ки присяга натиҳед, барое ки шумо савгандро додагӣ ҳастед. ҳозир ҳатмӣ аст, пеш ҳатмӣ набуд.
одамое ки 2002 2003 2004 2005 то 2023 гирифтагиҳо шумо ӯҳдадор ҳастед ки рафта савгандро ҳатман қабул кунед. баъд бародаро як чизи дига масъалаи даромадану буромадан дар сарҳадҳои Русия. як навор тамошо кардам, рости гап камакак ханда омад. мегӯяд ки барои чӣ мову шумои Россия ба намондост, барое ки худамон сари роҳамон расидагӣ, ришамон нагирифтагӣ, ин хеле он хеле ва барои шумо муяссару либоси ту вообще дахл надорад. одамое ҳастанд ки ҳамон либосҳои даридагӣ, ришҳои растагӣ ҳам даромада омадосиян шудост. яке ҳар як инсон ман розӣ ҳастам ки бояд барои худ ба нигоҳ кунад, тоза кунад, озода бошад, ягон хел бӯ натиҳад, ягон хел чӣ накунад. неки дар ҳама забон ин чиз ҳаст, дар ҳамин калазардои ҳам ҳаст ҳамин чиз ки ҳамин одамои мисол бӯ мекунанд, шалақ, нотоза ҳастанд, ино ҳам хеле шаҳри тоза нестанд. ҳамон видеоба худамои паста тост ки мисол мегӯяд ки як хелата дар пеша истода намешавад, як хелата ман хел инҷа мамахи яхе одамо ҳаст, ҳама ҷо ба ҳаст. нет плохой нации, есть плохие люди. одамои ганда ҳастанд ту миллати ганда нест. барои ҳамин ин хел чизо кати мисол мардума муяссарата гирифта биёи даромада мемонад, ришта гирифта биёи даромада мемонад, неки даромада намемонад. ман ту ба гарантия метиҳам ин хел мекунам, ин хел мекунам, ин хели гапҳои зада мардума ба асабонӣ накунед. якумин сабабе ки барои чӣ худамои дохили Россия шуда намемонад. вақте ки шумо дохили Россия вориди аэропорт мешид ва акошка мегӯед, дар ҳамон акошка, дар ҳамон паспортни контролгӯ ба забони русиш шиносномаи худро пешниҳод мекунед, ба шумо савол-ҷавоб мекунад. савол-ҷавоб мекунад, не ки ҳамон савол-ҷавоб мекунад коргари амнияти рус, яъне ки ФСБ, ки бехатарии давлатро таъмин мекунад. вақте ки қад шумо суҳбат ҳангоми мулоқот худомо гап занем, мо камакак грубӣ, яъне ки бо худомо хушрӯкара фаҳмонда наметавонем. а что, и чего, почему, ҳамин хел гапҳо дар кор нест. ҳамин якум чизе ки бисёри пеш савол метиҳад, цел ваша визита Российской Федерации, яъне ки мақсади шумо ба Россия омадан чист? ба чӣ мақсад ту омадед? Ну, на работу приехал, гости приехал, частным визитом, ё меҳмонӣ омадам мисол, ё ба корҳои шахсӣ омадам, ё ки кор омадам, ҳамин хел гуфта хай қатиш мулоқот кунед, сар метиҳад иншоалло. инҷа ба одамое ҳастанд ки жительство доштанд, паспортам доштанд. бовар кунед, шаҳрвандӣ зану кӯдакошон шаҳрвандии Россия, заношон калазард, кӯдакошон калазард, неки намонданд даромада. барои чӣ намонданд? барое ки инҳо бисёр психологияи инсона асабшиноси хуб ҳастанд. асаби шуморо меомӯзанд, ягон хулқатон маъқул намешавад, мегӯянд надаро буро. бо як чизи дига ки мақсад вақте ки шумо омадани Россия мешед, ё ки шумо дар Россия ҳозир ҳастед, даромада тиктоку, инстаграму дигар чизҳои девонаи приколҳои бенодаркорро тамошо накунеду. мана ҳамин телефон мисол ҳамин телефон даромада Google, Яндекс, ҳама телефонаш интернет дорад. деам даромада тиктока тамошо мекунед, тиктокам интернет ҳамихе. Федеральный закон номер 115, федеральный закон 114. Федеральный закон 115 о правовом положении иностранных граждан, федеральный закон 114, ҳамин законҳои 115, 114 даромада хонитон. даромада хонитон камакак маълумоти даркора барои худотон мегиритон, дар кадом ҳолат шумо аз давлат берун мекунанд, дар кадом ҳолат депортатсиятон мекунанд, видваренитон мекунанд, запретатон мемонанд, барои чӣ мекунанд, чо мекунанд. қонуне барои худтон даркория гиритон ҳамин даромада хонда ҳамин чизои бекория хондан бо стоку худон ҳамихе. як бародар граница занг мезанад, мегӯяд акон, мегӯяд мо ҳамин граница гузаштем, уже гузаштем, неки ҳамон берун бо одамое ки истодиянд, мегӯяд ҳамин граници озинкӣ бошад, куҷо бошад, неки ман иштибоҳ накунам намедонам. дар ҳамон сарҳад дувой мегӯяд. як бор буромад ҳамон коргар инспектор гуфт ки держите себе в руках, можно потише, худотонро ба даст гиритон, камакак ором шавитон, мумкин мегӯяд адига дод гуфтан гирифт. мегӯяд ду бор се бор ҳамин хел кард, мегӯяд як кнопка зер кард, мегӯяд омад амон. ҳама мегӯяд ама афазак ба пол ба хоб мондам, мегӯяд афазак ба бор кардан бурдан. документдору бедокумент як хел мегӯяд депорт кардан. шумо фикр мекунам дуния ҳама решашдор набуду, ришдор буду, одамои хушрӯя ҳаминҷа будаги, одамое ки топ тозаам будаги ҳаминҷа ба. фарқаш не рафтори нек, кирдори нек, гуфтори нек. вақте ки забони нақс кати мегӯянд мор аз хонаш баромадагӣ. вақте ки шумо
хушрӯ мефаҳмонед, амона худатонро хушрӯ ба даст мегиред, худатон гапи ҳама гӯш мекунед, қати ҳама мулоқот мекунед, гапатон ба шуда, забони ширинатон шумоя, забони ширинатон шумоя аз ҳама ҳолат мебурорад. вай ба интерес не шумо либосатон чӣ хел, шумо решатон гирифтагӣ мӯйсаратон гирифтагӣ вай ба ин чизои шумо чӣ не хайр риш доред, решатон хушрӯ ҳамтон кантовка мекунеду тамом. фарқаш не гирифтан решта шарт не дар омода мисол барои реш гирифтаи мӯи сарпас куну як хелата мегӯяд пешат ба истода бӯ мекунаду. ин хел гапҳои назанитон, мардума пас назанитон. халқи тоҷик бисёр мардуми мо мардуми бофарҳанг. мо абдуллои рӯдакӣ дорем, али ибни сино дорем, мо лоиқ шералӣ дорем, мо абдураҳмони ҷомӣ дорем, мо шуконаи аллоҳ таърих дорем. мо миллати хуб ҳастем. ҳаст байни мо бо одамои қабеҳ, одамои ганда, ҳама ҷо ба ҳаст. нетлахои насист лахи луди ҳаст, одамои бад, одамои нек. ҳамин якумаш ки худотонро ба даст гирифта хушрӯ забон кати гап зада, хушрӯ ҳамин чиза фаҳмонда, дар ҳамон кӯча полис медорад ё дар ҳамон аэропорт шумо ҳамон коргарои ФСБ медоранд, хушрӯ гап задитон ҷавоб метаҳед иншоалло. як одамои даромада омода истоданд ки бовар кунедтон мебинем мегӯяд ки ин чӣ хел даромада омад. ҳамон значит психологияш тоза будааст, асабаш тоза, забони тоза, асаби тоза кати ҳаракат кунедтон иншоалло коротон пеш мерад. як бор дига гуфта мегузарам ки федерални закон 115, федерални закон 114 аз худ кунедтон. ин чизое ки ду чизе ки барои шумо бисёр даркор дар муҳоҷират. акнун як чизи дига чӣ хеле ки мо шумо медонем феврали 2024 2025 феврали 2025 қонуни нав ба кор медорад. вақте ки ин қонун ба кор медорад, шумо бояд ки 9 моҳ дар тоҷикистон иседу 3 моҳ дар русия. ҳозир чӣ хел? ҳозир агар шумо патент накунед, регистратсия ки даромадед, частни визит каред, 3 моҳ бояд дар Россия истед, 3 моҳ дар Тоҷикистон. ҳамин акун дига хел мешад. 90 рӯз дар Тоҷикистон меседу, мондагӣ рӯзаша 90 рӯз дар Россия меседу, 3 моҳ 9 моҳи дигаш дар Тоҷикистон. барои ҳамин режима нафуромадан ҳозир одамое ки ҳуҷҷатотон нест, ҳозир шумо аз Россия буроед. вақте ки аз Россия мебуроед, ҳозир 3 моҳ 90 рӯз ҳисоб мекунед, 95 рӯз ҳисоб мекунед, хайр 96 рӯзаш билет гиром мебояду, патентое мекунед, документҳои қоида мекунед, барое ки вақте ки ҳозир ин қонун ба кор медорад, ҳатто картаҳои банкии шуморо блок мекунанд. дар як навор ҳаст дар ҳамин канали, ман метавонедтон ки дар омада шиносшавитон дар бораи ҳамин чиз, дар бораи ҳамин қонуни наве ки 8 август имзо шудагию нав ба кор медорад дар моҳи феврал. субудуӣ ки мегӯянд центральная база данных иностранных граждан, ки хазинае ки ҳама кору бори мови шумо дар ҳамон ҷо сабт мешавад, дар ҳамон ҷо мебинанд. ҳамон рӯзе ки якум рӯз ба дохили Россия шудем ва ҳама нигоҳ кара қарор қабул мекунанд. барои ҳамин одамое ки ҳуҷҷатотон нест, ҳозир беҳуҷҷат гаштагӣ ҳастед, ин қонун фақат ба одамои беҳуҷҷат дахл дорад. Россияро буромада 3 моҳ истода омода ҳуҷҷат кунедтон ки баъди моҳи феврал агар аз Россия буроедтон, шумо уже 9 моҳ дар Тоҷикистон бояд истед. баъд омода документ кунед. барои ҳамин кор нафудан ҳозир буроедтон 3 моҳ истода омода ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ гардонедтон. аллои меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад. чӣ қонуни наве ки чизе ки буромад бо далелош аз ҳамин шабакаи давлатӣ гирифта, ман пешкаши шумо мегардонам. худованд меҳрубон нигаҳбон бошад. ҳамотон барори кор.